Идеально. Ана ҳозир гуфтам. Ман аризаи даъвогӣ оид ба интихоботи президент ба Суди Олӣ пешниҳод кардаги, вай алоҳида масъала аст, вай алоҳида баррасӣ мешавад. Неужели шумо инҷа ҳозир тамоман дигар масъала. Шумо ҳамина мо барои ҳамин омадагӣ, ман омадагиё. Тенҷи ба мо, мода тенҷи дар кора, мода тенҷи дар кора. Ҳами ҷамъ шудои, ҳама бачаҳои бегуноҳ мембуранд, ҳама одамои халқи бегуноҳ мембуранд. Иғо накунед, аввал тоқати гӯш кардан кунед, баъд фикртонро дар Медонем, ҳозир маҷлис дар бораи чӣ рафтиста. Ҳамин одам Ман медонем, мо барои вай Ин аз Суди Олӣ дар Дар шумо как ҳамиқа номзадо, шумо худотон аввал мондагӣ набудед, ки номзад набудед шумо дар Чӣ фарқ дорад? Неха, чӣ фарқи? Ман ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон. Шаҳрванди Тоҷикистон, майлаш. Охи шумо намондед, ина мардуми Тоҷикистон Эмомалиро уже вай кард, шумо баъди ин уже